аксари ронандаҳои хадамоти таксӣ дар Душанбе мегӯяд манъи сиёҳ кардани шишаи мошинҳояшон рӯи кори онҳо бетаъсир нахоҳад монд. ба қавли онҳо таксиҳои сиёҳшиша феълан муштариёни зиёд доранд, зеро бартарии он теъдод мошинҳо нисбат ба мошинҳои шишаҳои шаффофдошта хеле зиёд аст. Например, шишо сиёҳ боша плюсиш бисёр аст, да? Например, кондиционер более эффективно кор мекунад, чем хали прозрачный. аксари ронандаҳо бар инанд ки сиёҳ кардани шиша дар иқлими Тоҷикистон мувофиқ аст, зеро гармии ҳаво хеле шадид мешавад. муштарӣ ки пул медиҳад намехоҳад дар гармӣ дар дохили таксӣ зери арақ нишинад. хубиш ҳамие ки гармӣ шидеста яка одамое ҳастанд ки намехоҳанд ва ёра мисол ягон кас бинанд. бисёртар ҳамин омадомади гармида ҳамин гапҳо бисёр меша ки мода мошине боша ки сиёҳшиша боша. манъи сиёҳ кардани шишаҳои мошинҳои мусофиркаш ва ҳамчунон афзудани қимати иҷозатномаи сиёҳ кардани шишаи мошинҳо то 27% аксари ронандаҳоро шигифтзада кардааст. бархе мегӯянд аз ин баъд дигар шишаи мошинашонро сиёҳ намекунанд, зеро аз он ки бо ин қадар пул шишаи мошинашонро сиёҳ мекунанд, беҳтар аст ки он пулро барои бартараф кардани як камбудии рӯзгорашон истифода баранд. Ну ха кадом ҳамин жилет намекунад, например, сумаш бисёр мекунад, кадан гира, например, хай бюджети давлат ҳамин сум рафтан гира. Например, мада қимат ай, барои ма и сумаи калон. Мада, например, агар арзонтар мешид, мумкин ма мекардам. бар асоси қарори ҳукумати Тоҷикистон нархи иҷозатнома барои сиёҳ кардани шишаи мошинҳо дар Тоҷикистон сар аз моҳи апрели соли ҷорӣ 27% афзоиш меёбад. ҳамчунин истифодаи мошинҳои сиёҳшиша барои мусофирбарҳо комилан манъ карда мешавад.